кор барои ту як камерамон тайёр хофиз нест. нигоҳшагиам мегӯям шӯр шудааст мехӯред ба ҳар ҳол шӯр бошада мехӯред ҳамеки мехӯрам тамошобинони гиромӣ ҳозир мо дар ҷои кори ҷамшед исмоилов яъне дар студияи он кас ҳастем инҷо фаршировонник гӯшт гӯшт ки ман карда шудааст факиро гурунҷал ҳаст гурунҷ пиёз чун ҳамеша барои варзиш машғул шуда ман омода нестам яке либосҳои варзишӣ надорам ба ҳар ҳол ай сейбаки сурхи ман талабгори туям